салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. дар навори имрӯзаи мо нархҳои газаблоғе ка 22 донаш як куб меброяд ё якм бо печка медрояд қоқ мешавад. Заказ хатиам размер. Заказ хатиам, заказ хатиам. Чанд қадар ко боша размер? Акажун манзилатон номератон я бор гап занед. Манзил вилоят Хатлон, шаҳри Бохтар, маҳаллаи Маданият, Кургавои Шаҳлуда меброрем. Номератон ака? Номеро 927 81 81 00. Бо як дигар номер ҳаст 550 55 39 00. Салом алейкум ака. Алейкум салом ака. Нархҳои газаблоғе ка як куби газаблоқ 450 сомон. Ана ин размериш дарозаи 60 см ай, баландиш 30 см ай, памиш 25 см ай. Ин 22 донаш як куб меброяд. Як донаш 20 сомону 45 дирам меғалтад. Лакин 450 сом як кубиш. Бо инҷа ҳаст ай размерои 20. Размерои 20-каш 27 донаш як куб меброяд ака. Ин донаш 16 сом меғалтад ҳар як донаш. Размери 20-каш. Ана бо инҷа ҳаст ака размерои даҳак. Даҳакшам як кубиш ана 55 донаш як куб меброяд. Донаш 8 сомон меғалтад ҳар як донаш. Сифатиш хеле ака. Сифатиш созай сифатиш. Вали ба фикрам ин қоқ шудагӣ нест. Не қоқ шудагӣ нест. Ин дохад. Уна унҷа қоқош ҳаст ва парада. Қоқош ҳаст. Размерои 15 ҳаст. Размерои 30 ҳаст. Нав бромадагиш. Нав бромадагиш. Ё якм бо печка медрояд, қоқ мешавад. Бо мебрад инҷа размерои 20 ҳаст, 10 ҳаст. Чанд размер инҷа? Бат размери хеле заказ хатиам размер. Заказ хатиам, заказ хатиам. Чанд қадар ко боша размер? 35 бошадам. Ҳа, мекунем, проблема нест. Лекин баландиш як хел мешавад. Баландиш 30, дарозиш 60 мешавад. Он размериш фарқ надорад. 8, 10, 12, 15, 20, 25, 30 фарқ надорад. Размериш кадам дуда мегирем. Кубиш 450 сом. Сиш боша ҳоз чанд қа меғалта, чӣ хел меғалта? Як донаш чанд сом агар меғалта? размери 30 бошад агар яна 0.30 зарби 0.6 зарби 0 18 донаш як куб меброяд. 30 агар размери бошад. Не, донаш, як донаш. Донаш? Ана 450 тақсими 18 24 сомон ҳар як. 24 сомон меғалта? Размери 30 24 сомон ай. Знаешь, размер 24 сомон, размер 25. Акажун манзилатон номератон я бор гап занед. Манзил вилоят Хатлон, шаҳри Бохтар, маҳаллаи Маданият, Кургавои Шаҳлуда меброрем. Номератон ака? Номеро 927 81 81 00. Бо як дигар номер ҳаст 550 55 39 00. Раҳмати калом ака. Саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.